Аманда, салому алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман ҳозирам Муҳаммад Шарипов бародаро, ном Алиш Наждае. Ва имрӯз гап мезанем дар бораи ду темае ки дар ман як видео рӯй кардам ба наздикӣ ки таксисти тоҷика киштагиян дар Россия ва темаи дига дар бораи Ҷонатан Галиндо ва сар мекунем бародаро аз якумша аз дар бораи таксист ва инами видеое ки ҳозир дидем бародаро видеоро дар Инстаграма партофтан. Дар ин видео гуфта шудагие ки як таксисти тоҷика мақсад ай шаҳр дур мебаранд, пассажирош мекишанд дар Россияи кор шудагие дор мекашанша. Ман рози официали новостша наидам дар ин бора, не ки дар ман рӯй карданша. Чӣ гуфтанем просто дар ҳамин бора аккурат набошем бародаро. Мисол бисёр бародарои мо дар муҳоҷират ҳастанд, дар уҷа мисол ҳастанд бародарое ки такси кор мекунанд. Бароям аккурат набошем, мисол ҳар хел одама вақти одамро мегирен диққат бутен чӣ хеле ва ман фикр мекунам ки хай кора не ки ҳаракат кунем ки ай территориально дури бад ай чизо ҷои цивилизованӣ дури бад нарен ё ин ки шавода ҳам хел ҷо барое ки и ҷо як бор бинем ки чӣ хел ҷо специально барои ҳамин хел ҷо чтобы низамет дишава слишком мувофиқи бад меяда. Нигоҳ кунед як байни трассаи калон он тарафаш ҷангал, так што бародаро аккурат набошен, ҳаматон дар паноҳи худо худона нигоҳ кунед. Салому алейкум таксиҳои Россия. Вачҳакҳои илтимос комед клиента бор мекунед, клиента нигоҳ кунед кие чия. Ина бешораро овардиан, дор каждиан, ду клиенти рус. Ина ва бародаро пеш аз дар темаи дига гузаштан, чун ҳар вақта ссилкаи дар комментария будара хабар бигирен, шумо метавонед ба ёрдами ссилка дар бурди ҷанговару бозингаро сум кор кунед. ва ё мушаппак кунад, шумо сум кор кунед. Агар угадат карда бутонед ки кадом даста ё кадом ҷанговар ғолиб мешава ва барои оне ки бозитон бо осонтар бишава, полни регистратсия карданда шуморо бонус метан. Чени ҳамо пардохти кардагитон мисол то 6500 рубл шуморо бонус метан ба промокод ки бонуса шумо метавонед бимонед бо бозӣ кунед, бурд кунед. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепичидага. ва темаи дигаре ки айма бесёр ҳам дархост кардан и Ҷонатан Галиндо и наму тема бале похожае дар бораи ки ира мегӯянд ки сини кит баргаштагия ё ин ки як вақт муаммо буд. Мисол ҳамин хел тема бисёр буданд. Як вақт дигар даркнет қатъи мисол метарсондан чӣ мекардан. Обши дар бораи ҳамин хел тема гап мезанам ки вообще и чие чӣ кор кардан накор ва барои чӣ одам метарсанд. Яъне ки мақсади гап мегирем дар бораи Ҷонатан Галиндо. И персонажай сохта шудагия ба мақсади одамо ҳар гап мегӯянд бахчон ки одама маҷбур мекунанд ки кӯдако хчона бикшанд ё ки ягон одама гипноз мекунанд, ихе мекунанд, ухе мекунанд, маҷбур мекунанд ба ҳар кори ноҷо даст бизананд. ва савол деҷа ба миён меояд ки чӣ ба одама чӣ маҷбур мекунад, яъне ки чӣ хел ӯ метавонад одама маҷбур кунад ки одам ҳамин кора кунад. Бародаро и психологически ходай як мисол якумш мегирем мисли сини кит. Агар касе дарак дошта боша, ма пеш дар бораи ям видео кардагӣ будам. Сини кита уже қабиданд, яъне ки сини кит чӣ хел кор мекардан, одаморо оста дар ҳамин кор чӣ мекардан, баъд охиронда мисол заданишон медодан. ҳар заданиёи мулоим, ҳар заданиёи нормали мисол оста рафтан мегирифт ки ҳамун задани ба ҷое мерасид ки одам хача мекиштак да. А пас ни задани мақсад. И одам чӣ кор мекунад, яъне ки ҳамин хел темо Ҷонатан Галиндо яъне ки чӣ кор мекунад. И персонажа ба як гуфтае ки агар ки ту дар ҳамин одам бинависӣ, и IP адреси тура миёва, ҷову макони тура определит мекунад ва вақте ки задани метаво иҷро накардем, тура угрожаят мекунад. Вопрос даҷа ба миён меояд ки одама чӣ маҷбур мекунад ки задани ира гӯш кунад ва одам ай чӣ метарсад. На примери оди мегирем, ози менависемша, мисол ози мо менависем амуда, хай мега ки брат ай болои криша бипара, мисол ягон кори дига. Баъд ҳамро мекунӣ? Не албатта та адекватни одами. Но ҳамин хел ҳолатое мешавад ки мисол одам пайдо мешавад ки мекунад. Яъне ки и да одам чӣ хел воздействие мекунад. Мисол гап ай кори ночиз ҳар мешава, яъне ки одама оҳиста ба ҳам кор мебара. баъд вақте ки мега ки ҳамин корро бикунад, ягон кори хатарнок одам немега, мисол мегирем ва ура шантажировать мекунад, метарсона. яъне ки чӣ хел мисол мегирем мепартоя номи аслиша ки мисол мега ки номи аслити немия фамилият, дата рожденият мисол немия. ма телефони тура мисол взламат кардагим, аккаунтота взламат кардагим, дига чи ма дар бораи ҳамаи чиза медонам. ман навози омадагиам пагарӯз дига. мисол одам ай ҳамин гапҳои метарса. барои чӣ метарса? барои оне ки бародаро дар аслам ӯ метавонад ки суратҳои шуморо дар хитон партоя, ному фамилияи аслитона бига, адрестона бига. И маънои ӯро надорад ки ӯ дар бораи шумо ҳамаи чиза медонаву шумо гапи ӯро гӯш кунем барои як болои криша бипарем. гап дар ин бародаро ки технология пеш рафтагия, асли технология ози ҳастай махсус программҳое ки
сурати одам мисол агар шумо менависен шамда ягон сайтон менависен дар ҳамун сайтон сурат мондагие ку ҳамун сурати шуморо ҳастай программае ки копировать мекунад похожи ҳамун сурат страница мекунад дар интернет мумкин шумо ягон сол одноклассник ёки мисол вконтакте ягон чиз дига дошта бошен ҳамун страница меброяд ва аз ҳамуҷа ному фамилия аслитона мисол дата ражденитона ягон ҷотона мисол ягон другтона мисол отметить кардаген хат сурат гирифтаген метавона бигӯяд ки други ту ном ҷурайи ту номаш фалон фалона мисол суратро рой кунад ту мумкин ки ягон страницаи пешина тамоман фаромӯш кардагӣ ту не ки ин суратҳои кӯҳнаро мебинӣ уже шуга намегирӣ ки ин чӣ хел иёро бақаб кард ай киҷо бақаб кард ва гапе ки мегӯяд ки ман айдами ту следит мекунам атра медонам чӣ кор мекунӣ чӣ кор намекунӣ ту вақте ки ин хел суратҳоро мебинӣ ту деҳика бовар мекунӣ ту уже реални метарсӣ а на самом деле бародаро ин хел махсус программа бо ҳаста версияҳое ки ё махсус ҳамихе групп ҳастанд группаи хакеро ки ҳар ҷода одам доранд ба воситаи махсус программаҳо телефони шуморо мисол ё ки ҳамон компютератона заразид мекунанд ва шумо автоматически доступ метавонед дар аппарати худтон ва умед дорам мекунанд ин версияро агар бигирем бале бародаро бале ин хеле кор возможное ки мисол хакер метавонад ки компютеритро ё ки телефонтро заразид кунад специални вирус хати ки ин вирус удалёни доступ мета хакерда ва хакер метавонад ки чӣ хеле ки шумо дуруи телефонтона мековен ҳамон хел бикова ва ин вирус чӣ хел заразид мешавад яъне ки шумо чӣ хел заразид мешин дар ҳамин вирус ва инро доступ метавонед ин случайно мешавад мисол ягон ссилка рой мекунанд основно ин ба ссилкаҳо мешавад ягон ссилка рой мекунанд ҳамида даро мега то вақти даромадан чӣ хеле ки вот разрешит ягон программа установид мекунед шумо именно принят ё ки разрешит меҷихен ҳамунҷа мисол ҳамун маънои разрешит коди программаш разрешит выполнять мекунад иҷро мекунад иҷозат додан иҷро мекунад но даоҷа разрешит навистагӣ нест мисол просто открит мумкин нависондагӣ но ам открит уже мешава разрешит ё ки принят удалёни доступи у одама қабул мекунӣ шумо автоматически уже доступ метавонед дар аппарати худтон яъне ки дар итог ма чӣ гуфтанем не толка дар бораи и одаме ки фугуш ба саг монанда дар бораи ине не толка дар бораи сини кид ё ки дар бораи момо дигар чизош вообще умуман ай ҳар ҷо сайтҳои незнакомира ай одамое ки мисол намедонешон намешиносен ҳар ссилкатон рой кардан агар накушоед якум ҳар чизе ки мефармонатон иҷро накунед дуюмуш ва оё ҳамин одами фугуш сагӣ яъне ки аниқтараш маска дорад дар руш маскаи сагӣ ҷонатан галиндо оё ҳамин метавонад ки таъсири зарари ҷиддӣ дар шумо бирасонад ё ин ки ай тарсидан дар кор астай не бародаро ай тарсидан дар кор нестай просто умни ход кунед тамом нанависен шад ҳеҷ кор накунед наковен страницаро наковен ҳеҷ накунед случайно агар ки мисол ёда основно одамо худшон менависанд случайно агар ҳам хешид ки мисол байни шумо переписка совершит чисто теоретически ҳам хешид ки переписка совершит мега бра ай боло криша пар чи нагу хабка биши биги блок бра тамом ягон читара гразид намекунад шарт нест эта фармониро иҷро кунӣ ягон чизи страшни дар ин нестай бародаро мисли момош буде дигараш буде дар чиз и худи ҳами персонаж соли 2019 баромадагия бештар аккаунтошон дар чия TikTok да ва дар ҳамуҷа видеои фигови мондагия видеои тоест ки тарснок ҳар хела ва TikTok ам бароца карда саёзе ки аями избавиться кунад страницаошона ҳаракат мекунанд удалит кунанд яъне ки бародаро итог дам и чисто психологически ходай ай тарсидан умуман дар кор нестай ва дар ин бора наковенам информатсия ҳамчи накунен ором бошен бихрем бигарден ягон чи накунен фақат як кор кардан мумкин айҳо ки да ин кор ягон мисол хатар надорад видео дар лайк ё ки дизлайк любой комментария бинависен ва вот именно нами ссилкаи нами видеоро дар любой кас тақсим кунен ва агар ягон кас ссилкаи видеоро видеои маро дар шумо тақсим кардагӣ боша бикушонед ягон вирус надорад ҳама дар хайр бародаро то видеоҳои оянда.